дар олами хитоӣ миллатест ки намекунад гадоӣ, саводноки созанда ба ҳунари савдоӣ, ба бел не ба техника мекунад корнамоӣ, дар рӯи замин сохтааст як олами хитоӣ. ба бозор медароӣ мегӯй ки дар хитоӣ қарабоӣ, хитоӣ тури моӣ, гарданбанди тиллоӣ, ба каломи илоҳӣ, ҳатто дости бобоӣ шудааст имрӯз хитоӣ. тирезаву айвону дармондари хитоӣ, курпамону астараш астари хитоӣ, хоб мекунем ба роҳат дар бистари хитоӣ, дар бистари сафеди пури пари хитоӣ. хитоӣ мехи сӯзан, хитоӣ корди суян, хитоӣ либоси тан, хитоӣ пӯш марди зан, мепарастем туву ман, хитоира то мурдан, баъди аз ин ҷо рафтан, хитоӣ сони кафан. зеби душанбе шудан биноҳои хитоӣ, дар даруни биноҳо симоҳои хитоӣ, он ҷо тамошо доранд киноҳои хитоӣ, суқроту афлотуну синоҳои хитоӣ. румоли сар хитоӣ, зару зевар хитоӣ, мушки анбар хитоӣ, миҷаи духтар хитоӣ, санги мармар хитоӣ, теғи табар хитоӣ, нуқтаи хар хитоӣ, санги мармар хитоӣ. айаввал пайдо шиданд чиниҳои хитоӣ, сонитар пайдо шиданд биниҳои хитоӣ. худоҷон сабук кунад қиниҳои хитоӣ, илоҳи мо набинем ҷиниҳои хитоӣ. дару палос хитоӣ, сару либос хитоӣ, тӯпи карбоз хитоӣ, кадуи ноз хитоӣ, камри насос хитоӣ, ҳам пиласос хитоӣ, телехи боз хитоӣ, арзи сипос хитоӣ. мегӯянд ки агар расад ҳар ҷо пои хитоӣ, дара мавқеъ мегирад ба симои хитоӣ, мутобиқ мешавад чун занбурои хитоӣ, гӯӣ ки аз қадим буд ин ҷо ҷои хитоӣ. ай аловдин дазурай ҷеки чани хитоӣ, моро ба як нул зана партизани хитоӣ. аз бас ки савод дора марди зани хитоӣ, худамо нон мемонем дар даҳани хитоӣ. ҳоҷӣ ай ҳаҷ меоя ба қабои хитоӣ, пӯшида ба пои худ кафши пои хитоӣ, гирифта ба дасти худ тасбеҳҳои хитоӣ, гӯӣ ки онҳо бошанд ҳоҷиҳои хитоӣ. мулло ба микрофони подарози хитоӣ моро насиҳат кунад ба овози хитоӣ, ба тоқиву ҷелаку ҷойнамози хитоӣ, ҳамин мондааст ки хонад як намози хитоӣ. дина як ҷо нишастем ба як бои хитоӣ, як пиёла чой хӯрдем дар нонвои хитоӣ. ба як кибру ғуруру иштиҳои хитоӣ, гуфт то ин ҷо месозем тоҷикои хитоӣ. агар ки назар кунем ба нигоҳи хитоӣ, ин кора натавонад не рус не амрикоӣ. беҷангу беҷанҷолу бесипоҳи хитоӣ, ватани моро карданд чарогоҳи хитоӣ. бас ки зиёд нӯшидем мо айхони хитоӣ, саҳарӣ бедор шавем ба чашмони хитоӣ. бахти шумо сафед буд чӯ дандони хитоӣ, чӯ ду дандони пеши намоёни хитоӣ. вақте қишлоқ мерафтем ба раҳҳои хитоӣ, қад-қади раҳ медидем чеҳраҳои хитоӣ. ба дили ман асар кард нигаҳҳои хитоӣ, ҳамин шеъра навиштам дар ҳавои хитоӣ. бигзор бошад зарифӣ чалаи мо хитоӣ, печида дар гирди сар салаи мо хитоӣ, ё шавад уҳдабаро калаи мо хитоӣ, вале ҳаргиз нашавад аълаи мо хитоӣ.